салому алейкум бинандагони азиз. имрӯз 18 марти соли 2026 инҷо осоишгоҳи доктор Тоҳирӣ. Мана ҳозир корҳои ободкорӣ рафта истодааст. Мана ин бачаҳо ҳозир роҳҳои мошингарда ҳамвор кардем. омодагӣ ба иди наврӯз. Мана ин табиати зебои ҳамин осоишгоҳ. хоки пешгӯи обу ҳавосанҷӣ. баъди 1.5-2 соати дига инҷа борон мешавад. давоми рӯз ба одамам табаш яъне насриниш тағйир ёфта меистад. боду ҳавоям тағйир меёбад, худи одамоям тағйир меёбанд. барои ҳамин одам бояд ки ҳама вақт худашро омода созад. ҳама вақт корро як хел нағз рафта намеистад. барои ин баъзе одамо корашон нағз мерад, яку якбора кор пеш намерад, зиқ мешаванд, фишорашон баланд мешавад, худашро идора карда наметавонанд, ба касалиҳои сактии мағзӣ ва сактии дил гирифтор мешаванд. аз ҳама чизи қимматтар ин саломатӣ барои инсон аст. саломатие бо пул харида намешавад. барои ин ман ба ҳамаи шумо тавсия мекунам ки ҳама вақт асаботонро ором гиред, адами саломатии худатон шавед. ҳар як инсон дар ин зиндагӣ саломатии худаш ба худаш ҷавобгар. на духтур, на падар модар, на пул, на хешу табор шумо ба ягон хел ёрдам карда наметавонад. барои чӣ? барое ки даҳани шумо алоҳида, шумо чӣ мехӯред, чӣ кор мекунед, чӣ рафтор мекунед, ҳамин аз худи инсон вобастаанд. барои ҳамин доктор Тоҳирӣ бардома сохта ки читар одамҳо бояд 100-150 сол умр бинанд, бемор нашаванд. мана барои ҳамин барнома амалӣ кардаанд. бояд ҳар як шумо кӯшиш кунед ки ҳамин корҳои гиреду ёд гиред. технологияи истифодаи обу нӯшидан, дигар бемориҳои худатон баъд давомашро мебинед, саломат 100 сол шавед.